салом алейкум дӯстони азиз азе нағзен саломати хубай духтарако нигоҳ кунед ози я намуд паплинако ма шумода нишон метиҳам беҳад хушрӯвай то охири навора тамошо кунед бо ҳамқа сангошон хушрӯ задагия ина марамат барои туй барои ягон ҷо рафтан мепурсанд материалҳои хушрӯ марҳамат духтаро ино медонед итальянкои оригиналана оригинал якум сорт нархшон 250 сомон сангошона бинед қолаб ба қолаб задагай беҳад хушрӯ ина гил ба гилан ҳамаш фасони бадай материалш аҷоибот хушрӯай мана бинед фасони бадай нархш 250 сомон сабукакай мепушен дар ҳама сезон мепушен духтаро ҳичи намешава ина бинед духтарои рангш чихе хушрӯ оранҷеви аҷоиб фасон иям ам хелай белмандои оригинала итальянка итальянкаи оригинал меганша духтарако марҳамат ира бинед чихе фасонак сангоша блескоша бинед аҷоибот 250 сомон ҳамаш гилои ипеко янам қиматие ки 800 сма будку ҳамонора нусхаша давай задян дайнам хели паплинои итальянкаи оригинал мана и дига цвечай анаи гилшам аҷоибот игли иглианский ипекай да итальянка омадагай хитон медонанд ки чихе итальянка хушрӯвай бароҳатай ина марҳамат 250 сомон ҳама ҷош санг задаги беҳад хушрӯча мана бисёриҳо мепурсанд бирӯзовый цветш ҳастай сирхиш ҳастай ози бо ягон намуди дигашам нишон метиҳем иям гили туркияй духтарако бинен чихе фасонакан ази чанд расветкаяй инам ҳаму паплинои ипекои қиматӣ будку 800 сма буд ҳози итальянка паплинда омадай мана 250 сомон сангоша бинен гилоша бинен аҷоиботай хулас беҳтарин нусхаҳо мана анаи итальянкое ки байша нишон дода будем ку духтарако бесангша нишон дода будем ина сангдорош 250 сомон бесангш 150 сомон ози гилоша ҳамаша нишон метиҳем гилош беҳад бисёрай духтаро ҳамаш хушрӯай нигоҳ кунем қабо санг хушрӯ задагиай ҳамаш инамхе сангои калони хушрӯ задагиай 250 сомон сангдорош инай гилам фасон ана комбахгилак материалои ҳамаш итальянка духтарако ишки хушрӯай гил мана 250 сомон сангдор 150 сомон без санг инай моделиш не ки без санг надорада айвай доре айям ҳастай без санг хоҳем без санг 150 сомон хоҳем сангдор 250 сомон анай гила бинем бо чихе хушрӯ задагиаи сангора бинен духтарако 250 сомони мана иглшам хушрӯ ҳамаш фасонан бисёриҳо хоҳиш карда буданд ки сангдор нишон тиҳед ина сангдоро омадагиай сангошон оригинал намеафта беҳад хушрӯ бад тигрои итальянка ино қимат буданд ҳози боша аксия шидагия распродажа и моделоям 250 сомони дар қатори ҳами ё доинг нестан итальянкаян духтарако иглода доингам омадагия не ки и итальянкашай оригиналшай мана расветкора биненохе қафасонай аҷоиботай материалш духтарако боварӣ дору маҳқултон мешава мана и рангошам ҳастай кадом ранги дар кора инеми ранг мана маҳқул шуд хушрӯа ина 250 сомон духтарако баъд ира дина бори навинкара нишон дода будам ку итальянкада ина сангдорш омад марамат метавонед аз и сангдорошам интихоб кунед ҳамашон я нархана 250 курташ хушрӯи бад меброяд духтарако марҳамат метавонед ки аз иноям интихоб кунед инаиш бо хушрӯ омадая ира бинед духтарако ҳамқа сангш бисёри фасонай ки марамат метавонед аз и рангоям интихоб кунед ина каседа дар кор мешавад духтарако илтимос сурат напурсед ина навора оҳиста оҳиста ма гирифтаистам ки ба ҳазур шумо гулора тамошо карда тавонед ҳамин кадомаш маъқул мешавад скриншот карда партоен даравакак дастафшики мо бурда шумода мерасона занакай дастафшикмон ана баъд гилои фасони дига инами гилояй гил ипека итальянкаш омадай ё чанд сомон این مدلش 260 سومون دخترکو مرحمت دیگراش همش 250 سومونی فقط این دو سنگه که هستای نگاه کنین دو نمود سنگ زدگیای هم سبز هم سرخ منه برای هوای این 260 سومونای منه هازی با دیگر رنگشم پیشنهاد میکنیم به حضور تماشا کرده انتخاب کنین ایش 250 سومای دخترکو منه
مرمت کدامش در کار میشوه اسکرین شات کرده پرتوین.